ва ягон созишномарам ба имзо расидагӣ нестай. Пулкоркунӣ аз интернет рафтесай. Бе ягон основаниярам регистратсияра продлит карда мешавад. Доруҳои табиӣ аз ширкати Шифофармо барои шумо. Инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯйсар. Инчунин доруҳо барои нест кардани простатит ва зиёд кардани қувваи мард. Доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда. Ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Инчунин нафарҳое ки мехоҳанд ҳиҷомаи бепул кунанд, шумо ҳам муроҷиат кунед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, чӣ хеле ки дар видеои гузашта гуфта будам ки оиди ба таможни Союз даромадани Ҷумҳурии Тоҷикистон маълумотон метиҳам, хоб бо диққат гӯш кунед. Бисёри нафарҳо дар комментарияҳо менависонанд ки оё рост аст Ҷумҳурии Тоҷикистон ба таможни Союз медирояд, ё меган оё рост аст ки Ҷумҳурии Тоҷикистон бо Федератсияи Русия созишномаи нав карда ки патент аз байн меравад. Бародарони азизу меҳрубон, оиди ба таможни Союз даромадани Ҷумҳурии Тоҷикистон ягон информатсия нест, ягон қонунам қабул шидагӣ нест ва ягон созишномарам ба имзо расидагӣ нестай. Дар мавзӯи аз байн бурдани патент танҳо Думаи давлатии Федератсияи Русия ба ҳукумат пешниҳод кард ки барои нафарҳое ки аз хориҷи кишвар дар Федератсияи Русия ба ҳайси ронандаи дулан ва фура кору фаъолият мекунанд, патент аз байн бурда шавад. Вале ҳамирам айни ҳол қабул шидагӣ нест аз ҷониби ҳукумати Русия ва ба имзо расидагӣ нестай. Патентам аз байн рафтагӣ нест ва Ҷумҳурии Тоҷикистонам ба таможни Союз ворид шидагӣ нестай. Бародарони азизу меҳрубон, акнун комментарияҳоро мехонам, ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонам. Дар ҳамиҷа ба маълумоти ҳамаи шумо як чиза мерасонам. Чӣ хеле ки медонед, дар канали мо курси дарсомӯзии пулкоркунӣ аз интернет рафтестай. Нафарҳое ки мехоҳанд дар ҳамин курс иштирок кунанд ва пулкоркуниро ёд бигиранд, аз P2P, аз биржа ва аз Binance рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед дар WhatsApp-аш бинависонед, информатсияи подробниро ба шумо мефаҳмонанд. Фарҳод нависондаи: акаҷон 27 сола боши хизмат мебарамад. Мутобиқи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон оиди хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ, сину соли даъваткунӣ ба хизмат аз 18 то 27 муқаррар шидагиай. Яъне ки 27 сола даромадӣ аллакай аз даъваткунӣ ба хизмат озод мешавад. Ёқуб нависондаи: ассалому алайкум, ака ҳамин курсе ки гуфтаистай, ҳамин ягон мошенникӣ нестай, сумои мо намесӯзад. Бародарои азизу меҳрубон, ман курсеро дар шумо тавсия додаистам ки шумо дар ҳеҷ кас пул намепартоед. Просто дар курси мо дарс мехонед, роҳи пулкоркуниро ёд мегиред. Ин ягон системаи букмекерӣ ё ставка нестай, хариду фурӯши интернетиай. Ба ҳамин хотир бо дили пир дар курси мо иштирок кунед, ҷотона зайнид кунед, барои худтон информатсия мегиред. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум бародар, илтимос ба савол ҷавоб диҳед. Занам регистратсияш буд шидастай. Мешавад дар основанияи РВП ма регистратсияи занма продлит кунам. Бе ягон основаниярам регистратсияра продлит карда мешавад. Чунки регистратсия 3 моҳа мекунанд бисёри шаҳрвандони хориҷӣ, як ҳафта пеш аз буд шиданаш ҳамонро продлит мекунанд. Қудратулло нависондаи: ака бо кадом роҳҳо метавонем паспорти сурхи гражданство гирем? Худтон медонед ки айни ҳол гражданствои Россия шидан бениҳоят осон шудагиай, вале роҳҳое ки пештар будак бо тариқи переселения кардан, ё ки бо тариқи основанияи падару модар, ё ки бо тариқи ЗАГС кардан, бисёр роҳҳо дора паспорт гирифтан. Ислам Сабр нависонда: ассалому алайкум, ҳамин барои прописка мондани гражданини Россия аввал бояд аз учёти военкомат гузарӣ. Ҳамин гап ростае? Раҳмат пешакӣ. Не, ин гап рост нест, дурӯғай бародари азиз. Ҳар намуд овозаҳоро бовар накунед ва гӯш накунед. Ҳар чизе ки ба муҳоҷирот тааллуқ дорад, иншааллоҳ кӯшиш мекунем ки информатсияҳои даставерни, аниқ ва дақиқа мо ба шумо пешниҳод кунем. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, акаи Тоҷикистон ба аблава тамом шид ё ки не? Илтимос ҷавоб диҳед. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон давно ба анҷом расид. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, акаи Сорбон, пешакӣ раҳмат. Ман патент дорам, прописка дорам, официалӣ кор мекунам. Як маротиба рейд шид, барои пропискам штраф карданд. Ман супоридам, маро ведваренӣ мекунам, барои пропискам штраф карданд.
агар пропискарам дошта бошӣ барои чӣ тра штраф кардаанд? Агар тоқа штрафам кардагӣ бошанд, ягон қоғази ҳалномаи суд додагӣ набошанд, то ведварени шидагӣ нести, чунки ведваренира через суд мекунанд, суд мебуроранд ва ҳалнома метиҳанд. Як каси дигар нависондаи Сорбон брат одамои ай комментария навистагӣ бурд кардагиро сумошона кай тақсим мекунӣ? Ма ждат кардесам бародарои азиз. Ма дар ҳамун рӯзи финал гуфтам ки ҳар нафаре ки аз рӯи комментария ғолиб мебирояд, почтаи телефонаш медироя, Gmailша скриншот мекуна ё ки запис экран мекуна, дар мо роӣ мекуна, баъд мо сумаш мепартоем. Ба хотире ки ба фотошоп любой кас мегира ҳамун номое ки ман гуфтам менависона, роӣ мекуна, ихелӣ намешавад. Ба ҳамин хотир ба роҳи честни гузарондам ва роҳи честни сумгирӣ шуморам условия мондам ки запис экран кунен, роӣ кунен. Худованд шоҳидай, дар болои сарам як нафар роӣ кардагиай ҳозира шуда тамом. Ма як бори дигар тақрибан 2 рӯз пеш видео кардам, гуфтам ки одамои комментария бурд кардагӣ скрин кунен, видео кунен, роӣ кунен дар WhatsApp-и мо. Як нафар роӣ кард ва мо ждат кардесем бародари азиз. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акай Сорбон, агар ай Золотая корона қарздор бошӣ, дар аэропорт ғам метан ба Тоҷикистон рафтан. Дар ҳолате ки пули калон қарздор бошӣ, мумкин аст ки тра айрейсат бигардонанд. Агар 30,000 ва 50,000 боша, ин мақсад пули калон ба ҳисоб намеравад ва айрейс намегардонанд, лекин ту уҳдадорӣ ки пула пардохт кунӣ, агар 100 рублам боша. Як каси дигар нависонда: салом ака, ма Тоҷикистон равонам, билет қимат шидай, чо кунам ака бахшиш? Ягон арзон билет ай киҷо бигирем? Билет қимат шидай, чико кунем? Меги бародари азиз, ман намедонам чико кунем. Билет қимат шидай, ина шидай ки маҷбур бошӣ билет мехарӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёй. Ва дар мавзӯи билетҳои арзон айни ҳол не, ягон адрес надорам билет фурӯш ма. Ба фикрам ки айни ҳол Ай Россия ба Тоҷикистон талаботи омадан бисёр шидааст, ба ҳамин хотир нархи билетам қимат шидааст. Бародари азизи меҳрубон, видеоро ҷамъбаст мекунем то навбарҳои оянда. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.